инак барои насби замимаи MIgrant-Mobile барои Android мегузаред ба Play Market ва дар қатори ҷустуҷӯи Play Market номи замимаро яъне MIgrant-Mobile-ро медароред. ва аз рӯйхати пешниҳодшуда замимаи MIgrant-Mobile-ро интихоб мекунед. дар саҳифаи MIgrant-Mobile тугмачаи ҷурсозиро пахш мекунед ва баъди ин амал замима дар телефони шумо насб мешавад. ҳаҷми замима ҳамагӣ 20 мегабайтро ташкил медиҳад ва ин трафики на он қадар зиёдро талаб мекунад. баъди оне ки замима дар смартфони шумо насб гардида дар экран пайдо мешавад, шумо метавонед ба замимаи MIgrant-Mobile ворид шавед. инак ҳангоми воридшавӣ ба замима бояд баъзаи он тариқи интернет ба смартфони шумо насб гардад. ин амал вобаста аз суръати интернети шумо метавонад якчанд сонияро дар бар гирад. баъди оне ки шумо ба замима ворид шудед, он гоҳ метавонед бо бахшҳои мо шинос шавед. сараввал замима бо забони русӣ кушода мешавад. агар хоҳед ки шумо замимаро бо забони тоҷикӣ истифода баред, он гоҳ тугмачаи менюро пахш намуда аз рӯйхати зерин тугмачаи забони тоҷикиро пахш намуда истифода баред. баъди оне ки забони мувофиқро ба худ интихоб кардед, метавонед аз замима истифода баред. аввалин бахше ки дар саҳифаи асосии замима мебинед, ин хабарҳои охирин ва актуалӣ барои муҳоҷирон аст. агар ягон хабар ё мавод ба шумо писанд омад, метавонед ба он ворид шуда шинос шавед. барои мисол, тугмаи муфассалро пахш мекунед ва бо хабар ворид мешавед. баъди оне ки шумо ба хабар ворид шуда онро мутоила мекунед, метавонед тариқи тугмачаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ хабарро ба он ҷо ирсол намоед. масалан, ба шабакаи иҷтимоӣ Facebook. ҳангоми ба шабакаи иҷтимоии Facebook равона кардан, тугмачаи Facebook-ро пахш намуда, ба ҷои лозима логин ва рамзи худро ворид карда ба Facebook-атон ирсол кунед. барои оне ки боз ба саҳифаи хабарҳо гузаред, тугмаи истиноди хабарҳоро пахш намоед. дар ин ҷо метавонед боз бо дигар хабарҳои бахш шинос шавед. барои гузариш ба саҳифаи асосӣ бояд логотипи MIgrant-Mobile-ро пахш намоед. дар идома бахши дигари замима кӯмаки ҳуқуқӣ аст. ба он ворид мешавед. дар ин бахш метавонед барои гирифтани кӯмакҳои ҳуқуқӣ ва равонӣ дархост ирсол намоед. шумо бояд дар ҷадвали мазкур ному насаб, суроғаи электронӣ ва матни муроҷиатро дароварда тугмаи фиристедро пахш намоед. инчунин дар ҳамин саҳифа ва дигар саҳифаҳои замима шумо ин тугмачаро мебинед ки шуморо ба мессенҷери ҷиво даъват менамояд ва дар ин ҷо низ муроҷиат ва дархости худро метавонед ба мо ирсол кунед. бахши дигари замима ин манъи баромадан ва вуруд аст. дар ин бахш дастурамал барои манъи вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба Россия оварда шудааст. шумо метавонед бо дастурамал онлайн шинос шуда бошед ва ё ки тариқи тугмаи боргирӣ ба телефони мобилии худ дастурамалро сабт кунед. инчунин дар бахшҳои қоидаҳои вуруд ва баромад ва қоидаҳои рафтор ба шумо дастурамалҳо пешниҳод карда мешавад. бахши маълумотҳои муҳим. дар ин бахш мо барои муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо маводҳоеро ҷамъ намудем ки айни ҳол барои онҳо хеле муҳим ва муфид мебошад.
инчунин тариқи портали Мигрант Мобайл метавонед аз санҷишҳои онлайнӣ гузашта худро санҷида бошед. барои мисол, санҷиш шуда метавонад вобаста ба маълумотнокии шумо оиди коронавируси COVID-19 ё ин ки донистани забони русӣ. ин тестҳо ба шумо имкон медиҳад ки барои гузаштан аз тести асосии донистани забони русӣ тайёрӣ дида бошед. дар идомаи замима ба шумо дастурамал оиди тиб ва суғурта, техникаи бехатарӣ, китобчаи муҳоҷират ва суроғаҳо барои тамос оварда шудааст. инчунин дар саҳифаи поёнии замима шумо метавонед бо истифода аз телефони мобилӣ ё тавассути суроғаи электронӣ ба мо тамос гиред.